حضرت امام ابو حنیفه میگه در یک معرکه داخل شد. یک نفر عالم بود، گویم خیلی خواندگی، از علم اسلام بسیار آگاهی داشت. میگه حضرت ابو حنیفه میگه دوستان عزیز، برای شما توصیه می‌دهیم داروهای گیاهی برای بقوت کردن مردانگی، برای فرزنددار شدن، فایز سپرما را баланд бардоштан, простатит, хунукзадагӣ, бузбала шудан, баровардани риш ва мӯи сар. боз як қопча доруҳои алафии дигар аст ки метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дастафка ҳам доранд, бо маълумоти пурраро аз худашон дарёфт намоед. аммо поёна ки маърака нишасту ки ҳазрат ки дорои бисёр хоксорию тақво буд, мега ӯ одам аз бари боло фақат ва фақат як суол медод: марҳамат, аз чӣ масъалае ки мепурсем, мақсад ман барои шумо ҷавоб мегӯм. аз замин мепурсӣ, аз осмон мепурсӣ, аз дунё мепурсӣ, аз қиёмат мепурсӣ, ҳар чӣ мепурсӣ пурсидан гир. гуфта бисёри бисёр мақсад худша ҳавобаланд мегирифт. оли дар бисёре аз аҳли илмам бародари азиз, ҳамин нописандиҳо, ҳамин худша аз дигарҳо бартар донистан бародари азиз вуҷуд дорад ки ин ҳеҷ гоҳ дини мо, исломи мо, шариати мо аз ин гуна хислату аз ин гуна дард пуштибонӣ намекунад. зеро ин пайамбари нозанин бо ҳамо мақому мартабаш мега вақте бо касе салом мекард, ҳамин салом мекард, мега дастша ба пуррагӣ дар дасти ӯ новаста вай аз кадом категория одамай, вай бояй, вай камбағалай, вай дороҳай, вай бачаи кияй, барои ҳазрати пайамбармон ин фарқ надор. дастша мега ба пуррагӣ дар дастш мемонд. мега то агар ҳамон одам дастша намегирифт, ҳазрат дастша дасти ӯ намекашид. мега пайамбари нозанина вақте бо ҳамроҳош касе суҳбат мекард, чашмша мега ай чашми вай намекард, чашми вая нигаҳ мекард. оли дидем ки баъзе вақт мо салом карданмонам бисёр ита нохушем, пурра дастмонам наметем. агар як кас қатимонам гапам занад, агар ҳамин хислати разиларо дошта бошем, бубинед рӯша нигаҳам намекунем, аҳамиятшам наметем. бо имрӯз телефон биромай, телефон муқадди бозӣ кан мегирем, вай бечора арзи дилша кардан мегирад. вале пайамбари нозанин мега чашмша ай чашми вай намекард. мега вақте агар касе дар гӯши пайамбар мехост ки ягон суханеро расона, пайамбар намемонд ки вай даҳанша биёрад. ҳазрат гӯша худаш мебурд, вай дар гӯши пайамбар мақсад суҳбатша мекарданд. пайамбар бо ҳамин мақому мартаба рафтори ҳазрата бинем, хислати ҳазрата бубинем. баъд мега ӯ олиме ки дар ҳамон акун маърака бисёр овозаш баланду бисёр даъвои олимӣ дошт. абу ҳанифа мега дар қисми поён буд, гашту гуфт: ҳазрат, гуфт ман як савол дорам. гуфт чӣ савол дорӣ? гуфт ҳамон мурчае ки бо ҳазрати сулаймон дар қуръон мегзарад суҳбат кардагӣ буд, ҳамон мурча мода буд ё нар? мега вақте ин олим ира шунид, ҳайрат дамонд. гуфт ман намедонам. худат медонӣ? гуфт ман худам медонам. гуфт мода буд ё нар? гуфт мода буд. гуфт аз куҷо медонӣ? гуфт зеро дар қуръон ва қолат намлату омадааст. бародари азиз, як чизи оддӣ гӯюм, вақте ки мода ҳаст, мисол ина дар рӯзҳо ҳам ҳаст, женской род ҳаст, мужской род ҳаст. инам дар гӯем ки ҳамин забони арабиам албатта ин ҳаст. вақте ки мисол қола ки омад, яъне мисол меган қола абдукарим, мисол гуфт абдукарим. вале вақте ки агар номи гӯем ки зан гуфт, қолат мияд, яъне дар охир як теи мудаввара дорад. ҳамон ишора ба сӯи мақсад зан мекунад ки қолат зайнаб. ҳаминҷа қолат омадааст гуфт, яъне ҳамон мурча мода буданд. баъд мега вақте ина шунид, яъне хиҷолат дамон. ҳазрати имом абу ҳанифа гӯ ман ба хотири он нагуфтам ки мақсад шуморо дар байни ин мардум
شما را در خجالت مانم. فقط بر این گفتم که یعنی این قدر تو جاغ نزن، این قدر خود از دیگرها برتر ندان. یعنی علم چیزی نیست که همش تو دانی. به این خاطر بین که مثال بعضی قصه های را میارن که تا بعضی آدمی که از روی علم داشتنش یکی مبادایی که مقصد خودش از دیگرها خواهد برتر بداند، وقتی این قصه ها را دید، این حالت ها را دید، باید که خودش اصلاح کند.